бисёриё хонаи арзон мепурсидем. Дӯстони азиз, марҳамат барои шумо хонаи арзон, сеҳуҷрага хона бо нархи $65000. аз ин тараф маркази савдои эҳсон 33 микрорайон, ин тараф бошад ҷалҷам ва хонаи мо 50 метр болотар. якум ҳуҷра, дуюм ҳуҷра ошхона мешавад, та дуюм ошхона боз як ҳуҷраи дига низ ҳаст ва монанди балкон аз ин тараф дида мешавад ва як санузел. дар ин ҷо шкаф аст.